ҳамтон салом алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. Бародаро, имрӯз шуморо аз курси имрӯза бохабар мезем. Имрӯз 3 апрел. Марҳамат, ба канал обуна шавед ва лайк мондаро фаромӯш накунед. Рафтем бародаро, якти лайк мезанем, видео поделиться мекунем. Ҳар рӯза курса аз канали Taj Авто тамошо мекунем. Марҳамат. У кого есть депортация? Можно проверить через МФЦ за 500 рублей. Обращаться по номеру WhatsApp. Ина бародаро, марҳамат, 100 евро баробар аст ба 1186 сомонӣ. бародаро, хушро нигоҳ кунед, курси доллар камтар поён рафтааст. 100 доллар 1082 сомонӣ. Марҳамат. Баъди 100 рубля мебинем бародаро, 1000 рубля мебинем ку чанд пул, чанд сомонӣ баробар аст. 1000 рубли русӣ ба курси рубл камтар боло рафтааст. 129 сомони 30 дирам баробар шудааст. ина бародарҷони ман, якте лайка мезанем, видео поделиться мекунем. ина ҳар рӯзи курса аз канали Taj Авто бохабар шавед. ҳар рӯз дар ин вақт курс мебояд.